салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизое барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 2114 аст бародаро. соли 2006, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибег, объем 1.6. коробкаш механика, ҳолаташ хуб е бародаро. мошина хаду, бензини холӣ, мотор коробка хадовои созай, кожаний салон, состояниш беҳтарин, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 21000 сомон мега. марҳамат, касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамиҳоро экрана зан занед, маълумоти дигар аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо боша бародаро, Volkswagen Polo ҳастанд, ки соли 2014 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6. коробкаш механика, ҳолаташ хуб е бародаро. мошин ҳамаш 100% кор мекунад, мотор коробка хадовишан созай, балонаш ҳолати хуб қарор доранд, ягон камбудӣ надорад. сорош нафурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 75000 сомон мега бародаро. ахирон нарша дигар арзон намешидай. касоне ки харидор ҳастед, рақамиҳоро экрана зан занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Mercedes Benz C-Class, солиш 96 сол, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 2, коробка механик, ҳолаташ хуб. мошин ҳамаш 100% кор мекунад, мотор коробка хадовишан созай, краскаш тозаҳай, балонош ҳолати беҳтаринда қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 36000 сомон мега. марҳамат бародарони харидор, барои маълумоти аниқ ба даст овардан рақамҳоро экрана зан занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Карандо, соли 2001, сӯзишвориш дизел, кузов внедорожный, объем 2.3, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле мебинед бародаро, мошин тоза, краскашам созай, мотор коробка хадовои 100%, мотораш турбоай 4 бародаро, нави айвагон задагиай. состояние мошин бениҳоят хубай, на хаду ҷошта заводӣ мешавад, мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша 48 мега, бо муомилат дорад. марҳамат бародарони харидор ҳастед, рақамҳоро экрана зан занед, маълумоти дигар аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини бародаро, Мусо, солиш 99 сол, сӯзишвориш дизел, кузов универсальный, объем 2, коробка механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро ҳамаш 100% кор мекунад, мотор коробка хадовишан созай, краскаш созе бародаро, балонош ҳолати беҳтаринда қарор доранд, кузовш тоза, задагӣ пӯстагӣ надорад. сорош нав мефурӯшаш, қарор дорад дар Гулистон, яъне Хайрухумда бародаро.
нақша 52000 сомон гуфта шуда. Харидори аниқ боша бия мега ай пешбина ҳайкина сайдои хубша мекунем. касоне ки харидори аниқ ҳастед рақамро рӯй кунед, дар зан занед, маълумоти парратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбати бародаро грузовой газел ҳастай. состоянии хубшай бародаро бисёртар пристаги буданд. як Тойотагим нархи арзон, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин на хаду ҷош дадӣ мешавад. коробка задни муслимига гарантии бародаро ҳамаш 100%. ягон камбудӣ надорад. як рамаи дига падарка мега аями газел. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 25000 сомон мега. бародарони харидор барои маълумоти аниқ ба даст овардан рақамро рӯй кунед, дар зан занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. бародаро шуморо омехи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтаное ки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем ва касоне каналда меҳмон ҳастед ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наварҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. хайртон наварҳои оянда.